салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. боз ба Левандовски ҷоизаи беҳтарин бозигари солро надоданд. мегӯем ки бечора рӯзӣ надорад. гап сари маросими ҷоизаспории Globe Soccer Awards меравад ки дирӯз дар шаҳри Дубай баргузор шуд ва пеш аз маросим бо Роберт Левандовски он гуна мусоҳиба карданд ки гӯё ҷоизаи беҳтарин футболбози солро ба ӯ медиҳанд. Ассотсиатсияи бошгоҳҳои Аврупо ва агентҳои футболӣ дирӯз маросими ҷоизаспории навбатиро барои соли 2021 баргузор намуданд ва тибқи фарзияи ниҳоди мазкур беҳтарин футболбоз ва нишонзани соли 2021 Килиан Мбаппе дониста шуд. барои Левандовски димоғсӯхта ниҳоди мазкур ҷоизаи дигар дод то таърихи ҷоизаи туби тиллоӣ такрор нашавад. ба Левандовски барои 69 гол задан дар соли ҷорӣ ва 10 партофти головар доштан дар хазина ҷоизаи Марадонаро доданд. нафаре ки 5 сол пайҳам ҷоизаи беҳтарин футболбози солро дар маросими ҷоизаспории Globe Soccer Awards мегирифт, ин Криштиану Роналду мебошад ки имсол аз чандин маъракаҳои ҷоизагирӣ бенасиб монда буд. имшаб ба ӯ ҷоизаи дигар доданд ки гумонам мартабааш аз дигар ҷоизаҳои маросими мазкур бартарӣ дорад. Криштиану Роналду ба ҷоизаи беҳтарин нишонзани давру замон сарфароз гардонида шуд. ҳарчанд худи беҳтарин нишонзани таърих бо сабабҳои мухталиф иштирок надошт, вале дар замони ҷоизаро супоридан ба намояндаи ӯ гуфта шуд ки Криштиану Роналду ки рӯи ҷаҳон мухлисони бешумори худро дорад, варзишгари топ ба ҳисоб меравад. ӯ бо садоқат ба варзиш ва меҳнати аз ҳад зиёд дар ин самт ба унвони беҳтарин нишонзани давру замон қадрдонӣ карда шуд. италия беҳтарин мунтахаби соли 2021 ва Леонардо Банучи беҳтарин ҳимоятгари сол дониста шуд. дастаи Челси бошад беҳтарин бошгоҳ миёни дастаҳои мардона ва Барселона бошад беҳтарин дастаи сол миёни дастаҳои занона дониста шуд. инам дар ҳолест ки чанд вақт пеш футболбозхонуми дастаи Барселона Алексия Путелес ҷоизаи туби тиллоӣ гирифта буд. вақте мардҳо аз уҳдаи кор намебароянд, занҳо маҷбур шуданд ки остин барзананд. зинда бод хонумҳои Барселона. Пеп Гвардиола бо он ки дастааш дар муқобили Лестер бо ҳисоби бузург пирӯзӣ овард, аммо дар минбари баланд ба интиқоди футболбозонаш пардохт. ӯ мисле ки аз чанд футболбози дастааш розӣ нест ва акнун бубинед ки ба рӯйхати сиёҳи мураббӣ кадом футболбозони Манчестер Сити шомил гардиданд. ӯ ҳамчунин зимни муҳокимат ҷонибҳои суст ва пурқуввати чанде аз футболбозонашро гуфт. ӯ қайд кардааст ки агар шумо дар алоҳидагӣ маҳорати футболбозони моро мушоҳида кунед, пас мефаҳмед ки чанде аз онҳо истеъдоди дифоъкуниашон хеле суст аст. ба ин шомил шуда метавонад Бернарду Силва, Илкай Гюндаган, Кевин Де Брюне, Раим Стерлинг, Риад Маҳрез ва ҳатто Жоао Канселу ва Александр Зинченко ҳимоятгарони хуб нестанд. аммо мо тубро бештар идора мекунем. туб ягона сабаби мӯътадил будани мо аст. муҳим он аст ки ту бо туб чӣ кор карда метавонӣ. ту фурсати головар пайдо карда метавонӣ, чунки туб дар дасти ту аст. ту ба дарвозаи худат хатар эҷод мекунӣ, чун туб дар дасти ту аст, гуфтааст Пеп Гвардиола. бале, вақте туб дар дасти туст, ё иштибоҳ мекунӣ, ё ягон фурсати хуб таъсис медиҳӣ, чунки туб дар назди туст. медонед барои чӣ бозингарони Манчестер Юнайтед иштибоҳ намекунанд? барои он ки онҳо тубро гоҳ-гоҳе мебинанд. беҳтарин бозингари сол бо фарзияи Globe Soccer Awards Килиан Мбаппе дар мавриди интизориаш аз бозии дастаҳои ПСЖ ва Реал Мадрид дар Лигаи Чемпионҳо ҳарф зад. барои маълумот, ПСЖ ва Реал Мадрид дар даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо моҳи феврал дар майдони Парк де Пренс рақобат мекунанд. Мбаппе ки чанд вақт шуд атрофи гузаришаш ба Реал сару садоҳо баланд мешавад, дар мавриди ин бозӣ изҳори назар кард. ӯ медонад ки ҳамаи гапҳои гуфтааш бар зидди Реал ба ҳукми фаромӯшӣ меравад, агар ки ба Реал гузараду ба дарвозаи Барселона гол занад. хулас Мбаппе дар мавриди ин бозӣ чунин андеша дорад. ягона чизе ки пеш аз бозии дастаҳои Реал ва ПСЖ гуфта метавонам ин аст ки ПСЖ дар ин набард ғолиб мебарояд. ин мушкилтарин бозии мо хоҳад буд, вале ман мақсад дорам ки дар соли 2022 ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳам дар чемпионати ҷаҳон ғолиб шавам, гуфтааст Килиан Мбаппе. бозии Реал ва ПСЖ чунин мешавад. ПСЖ дар майдони худ ба дарвозаи Реал 5 гол мезанад ки 4 тои онро Мбаппе ва 1 тои дигарашро Месси тавассути пеналти хоҳад зад. дар Сантьяго Бернабеу низ Реал шикаст мехӯрад ки дар ҳамин вақт Килиан Мбапперо аз хоби ноз бедор мекунанд. Реал ба ҳазур ПСЖро мегузарад.
иштироки дастаи лионро дар мусобиқаи ҷоми фаронса барои имсол маҳкум карданд. ин дар ҳоле аст ки дастаи лион дар даври 1/32 ниҳоии мусобиқаи мазкур бо дастаи париж вохӯрӣ анҷом дод ва баъди қисми якум чун анъана мухлисони лион бар сари мухлисони париж мушт бардоштанд ва ҳатто кор то ҷое расид ки тӯдаи ҷангҷӯён дохили майдон шуда ба ҷангу ҷидол ва бетартибиҳои зиёде даст зананд. вақте қисми аввали бозӣ хотима ёфт, ҳисоби бозии дастаҳои париж ва лион 1-1 буд. аммо баъдан мухлисон ба қавле ҳама чиро вайрон карданд. доварон ба хулосае омаданд ки бозиро манъ намоянд ва хулоса чунин шуд ки бо ин сабаб ҳар ду дастаро шикастхӯрда эълон созанду аз мусобиқа берун намоянд. ин шароит фароҳам овард ки дастаи нитса ба таври автоматӣ ба марҳилаи якашниҳоӣ барояд. кумитаи интизомии федератсияи футболи фаронса вобаста ба ин қазия чунин хулоса баровард ки дастаи париж бо маблағи 10,000 евро ва дастаи лион бо маблағи 52,000 евро ҷарима карда шаванд. ҳамчунин майдони хонагии дастаи париж барои 5 бозӣ ба шакли муҷозот аз гузарондани бозиҳо маҳрум гардонида шуд ва мухлисони дастаи лион бошад дигар дар бозиҳои сафарӣ умуман дастаи худро то охири мавсим мухлисӣ кардан наметавонанд. онҳоро низ дар бозиҳое ки лион ба меҳмонӣ меравад иҷозаи ҳамроҳӣ кардан надоданд. он ҷо мухлисон барои дастаи худ ҷанг мешаванд ва ҳатто муҷозот мегарданд. агар ки ягон нафар аз берун пурсад ки мухлисони дастаҳои шумо куҷоянд, ба онҳо ҷавоб диҳед ки ҷанг шуданд. эден азарро реал нақша дорад ки ба челси баргардонад. ӯ аллакай кори худро дар ин даста кард. беҳтарин бозингар миёни осебдоштаҳо фақат ҳамин аст натиҷаи ба боровардаи ӯ дар замони 2.5 соли фаъолият дар реал. хулас дастаи шоҳона хостори баргардондани азар шуд, вале пешниҳоди бошгоҳи шоҳона ба роман абрамович молики дастаи челси писанд наёмад. ба иттилои пойгоҳи хабарии эл национал, карло анчелоти ҳамакнун барои пурқувват намудани канори рости хатти дифои даста нақшаҳои зиёдеро роҳандозӣ намудааст. аз ин рӯ яке аз вариантҳои бидуни сарфакунии маблағ пурқувват намудани ин мавқеъ тавассути бартери азар бо ягон ҳимоятгар мебошад. бошгоҳи шоҳона ба челси пешниҳод намудааст ки бар ивази эден азар ба онҳо рис ҷеймсро бидиҳад. ба иттилои расонаҳои англисӣ, роман абрамович аз баргашти азар розӣ ва ҳатто хурсанд мешавад, вале пешниҳоди дастаи мадридӣ барояш писанд нест. ӯ намехоҳад ки барои баргардонидани ӯ аз баҳр яке аз бозингарони даста бигзарад. челси ба дастаи мадридӣ танҳо тавассути маблағ ба даст овардани азарро пешниҳод намудааст. онҳо мехоҳанд дар бозори трансферӣ азарро бо ҳамон нархе ки белгиягӣ арзиш дорад харидориаш намоянд. азарро ки челси бихарад, умедворам кадом рӯзе маро ҳам кадом дастае мехарад. манам дар курсии бозингарони эҳтиётӣ нағз мешинам. аз нақшаҳои ҳама амон бештар аз ҳама модарон бохабаранд ва медонанд, чун ягона касе ки дарди дили моро гӯш мекунаду мефаҳмад ин модар аст. аз ин рӯ журналистон ҳам дар мавриди нақшаҳои роналдо аз модараш пурсиданд. долорес аверу дирӯз мавриди суолборони шадиди журналистон қарор гирифт. аз ӯ дар бораи он ки роналдо баъди ҷанбасти карьераш мураббӣ мешавад ё не пурсиданд. ӯ гуфтааст ки ман ӯро пурсидам ки баъди анҷоми футболбозӣ карьераи мураббигии худро оғоз мекунад. вай ба ман ҷавоб дод ки баъди футбол ӯ аз зиндагӣ фақат лаззат мебарад тамом. ӯ то 40 солагӣ бозӣ хоҳад кард. қайд намудааст долорес аверу. ҳамчунин аз модари ӯ дар мавриди ба қавли худамон келинаш ҷорҷина родригес пурсиданд, чун замоне овозаҳо пайдо шуда буд ки гӯё модари роналдо ва ҷорҷина муносибати сард доранд ва ҳатто долорес аверу писари худро хоҳиш кардааст ки аз ӯ ҷудо шавад. хулас акнун дар ин мавзӯъ модар чӣ назар дорад? ӯ иброз намудааст ки ҷорҷина духтари хуб аст, криштиану падари намунавӣ аст, вале ӯ одамоне дорад ки дар ҳама ҷабҳа кӯмакаш мекунанд. 4 кӯдак доштан ин худаш як масъулияти баланд аст ва ҷорҷина бешубҳа доим ба роналдо кӯмак мерасонад, гуфтааст модари криштиану роналдо долорес аверу. хуштоманҳои мо чӣ хел келинояшро таъриф мекунанд? хай нағз аю, лекин ба дилам нест. муҳаммад салоҳ мавриди интиқоди шадиди мухлисонаш қарор гирифт. ин дар ҳоле аст ки чанде пеш футболбози мисрии ливерпул муҳаммад салоҳ аксеро вориди инстаграмаш кард ки он ҷо ӯ бо аҳлу оилааш назди арчаи солинавӣ бо авзои идона аз ҷашни соли нав истиқболӣ мекунад. муҳаммад салоҳ ки аз миср асту пайравӣ аз дини мубини исломро мекунад, барои ҷашнгирӣ аз иди хоси масеҳиҳо ҳаминак аз ҷониби мухлисони мусалмонаш
сарзаниш мегардад. бештари мухлисони мисрӣ бар он назаранд ки ӯ ҳамчун шахси машҳур аз миёни мусалмонон набояд қоидаҳои исломро ба ин тарз муаррифӣ намояд. аммо зиёде аз футболбозон ва шахсони машҳур аз миёни қавмҳои мусалмонӣ баръакс салоҳро дастгирӣ мекунанд ва бар он назаранд ки соли нав барои онҳо ҳамчун як иди фарҳангӣ ҷашн гирифта мешавад. онҳо ҷанбаҳои динии онро ки хоси масеҳиҳо аст сарфи назар мекунанд ва барои худ як иди бидуни дин ва ҳамчун ивазшавии сол қабул намуданд. хулас то ҳол муҳаммад салоҳ ҳам ин аксро аз инстаграмаш тоза накарду ин мавзӯъро ҳам боре шаҳр надод. ин мавқеи салоҳро мухлисон ҳар хел қабул мекунанд. барои касе ин писанд аст ва барои каси дигар не. ба ҳамин тамом то дидор хайр.